Ба даст овардани истиқлоли давлатӣ имкон дод, дар кишвар ҳама соҳаҳои хоҷагии халқ рушд карда, ба сокинону сайёҳон шароитҳои мусоид фароҳам оварда шавад. Дар вилояти Суғд ҳамчун водии имкониятҳо, дар баробари дигар соҳаҳо ба соҳаи сайёҳӣ низ диққати ҷиддӣ равона намуда, дар ҳудуди вилоят ҳама шароитҳо барои сайёҳон фароҳам оварда шудааст. Бо фаро расидани мавсими гардишгарӣ дар вилоят шумораи зиёди сайёҳон ба қайд гирифта шудааст, ки ин аз амну ободии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шароитҳои мусоиди он дарак медиҳад. Ну, приехала сегодня в Худжанд я, любимый свой город, я не знаю, вот он мне как родной. И зовут меня Ибрагимова Наджия. И я прям с любовью, прям с желанием всегда сюда приезжаю. Очень много мест побывала. И в Багристоне была, и в Арбобе была, и стелу посмотрела, и парки Победы вашей, и все вот музеи мы. Ну, в общем, все, и по Шамбаму посмотрели. Я смотрела уже по три раза. Вот в этот раз я уже четвертый раз приезжаю. И мне очень нравится. Прям вот Худжанд, я не знаю, вот прям легло на мое сердце, и я мечтаю каждый год сюда приезжать. Ну, нравится. Люди, я не знаю, прям вот добрые-добрые. Ба гуфтаи ин сайёҳон, ки қаблан дар шаҳри Хуҷанд зиндагӣ мекарданду дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9-и маркази вилоят таҳсил намуданд, имрӯзҳо қисми бештарашон дар хориҷи кишвар истиқомат доранд ва дар мавсими гардишгарӣ ба дидорбинии устодону омӯзгорон ва муассисаи таълимии худ омаданд. Ба гуфтаи онҳо, шаҳру ноҳияҳои вилоят симои нав гирифтааст, ки ин бозгӯи амну осоиштагии Тоҷикистони соҳиби истиқлол аст. Я приехала из города Самарканда, из старинного исторического города. Мы приехали На увидать, да, на встречу наших одноклассников. 44 года мы не виделись, да, Марина? Да. Моя подруга, одноклассница, мы учились в девятой школе. И за столько лет мы вот первый раз приехали, чтобы повидаться, увидеть родной город, наш класс, родной девятую школу. В общем, мы очень рады нашей встрече. Вот сейчас мы оказались в таком прекрасном музее, исторический музей, который надо обязательно всем посетить и увидать. Нам очень здесь нравится. Здесь очень У нас хорошо сейчас развивается туризм. Молодцы. Уже начинают развивать Шелковый его. путь, да, да. Да. Вот, поэтому мы тоже приехали. На следующий год хотим привезти своих детей и внуков сюда. Все с разных городов России приехали, чтобы увидеть, побывать на родной земле. Воқеан, имрӯзҳо сайёҳон аз хориҷи кишвар хеле зиёд аст ва ба гуфти кормандони муассисаи давлатии осорхонаи вилоятӣ, ҳамарӯза беш аз 200 нафар аз ин макони таърихӣ дидан мекунанд, ки қисми бештарашонро сайёҳони хориҷӣ ташкил медиҳад. Первый раз в Таджикистане, очень хотела попасть в Таджикистан. Везде была практически, да, в Средней Азии, во всех таких культурных центрах наших. Я сама с Узбекистана, с Ташкента. Да, такого прекрасного места очень поражает. Прежде всего люди от самой границы, и которые такие приветливые, гостеприимные, всегда подскажут, всегда помогут. Я очень рада здесь оказаться. Сегодня первый мой визит сюда, в Краеведческий музей. Просто замечательное, прекрасное место. Здесь такие интересные экспонаты, очень познавательно и интересно. Так что все впереди, еще у нас 2 дня попутешествовать, посмотреть все. Роҳбаладони забондон барои дар сатҳи баланди хизматрасонӣ намудан ба сайёҳони хориҷӣ курсҳои махсусро гузашта, дар ду баст фаъолият доранд. Дар баробари ин, ширкатҳои сайёҳии хориҷиву дохилӣ низ метавонанд бо роҳбаладони худ аз ин маконҳои бозгӯи таърихи Тоҷикистон омада, ба сайёҳон хизматрасонӣ намоянд. Что элементы природы считали цветы. Это вода, воздух, земля и огонь. И во время переменки Однокурсниками учились в Ташкенте. В 80-м году поступили, в 85-м году окончили. И все по разных направлениях ехали работать в других местах. Друзья, однокурсники приглашали сюда посмотреть Худжанд. Очень хорошие экспонаты посмотрели, гостеприимство везде. Маврид ба зикр аст, ки таи чанд соли охир дар баробари гардишгарони давлатҳои аврупоӣ шумораи сайёҳон аз Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Исломии Эрон ва ҳамсоя кишвари Ӯзбекистону Қирғизистону Қазоқистон, Чин, Амрико ва дигар давлатҳо афзудааст, ки бештари онҳо ҳатман аз осорхонаи вилоятӣ ва муассисаи давлатии таърихии қалъаи Хуҷанд ва муассисаи давлатии қасри Арбоб дидан мекунанд. Бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастуру ҳидоятҳои Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 42 ширкати сайёҳӣ ва ду ташкилоти ҷамъиятӣ, Шӯрои рушди сайёҳӣ ва Ассотсиатсияи рушди сайёҳии Зарафшон, таъсис дода шудааст, ки имрӯзҳо сайёҳони хориҷиву дохилӣ аз хизматрасониҳои онҳо истифода мебаранд. Қудратулло Раҳматуллоев, Саидулло Арслонов, Ахбор.